рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар шаҳри турсунзода бо шукӯҳи хоса ҷашн гирифта шуд. Дар доираи чорабиниҳо ба ифтихори рӯзи ҷавонони тоҷикистон бо иштироки беш аз 5000 ҷавонони касбу кори гуногун, варзишгарон ва донишҷӯёну хонандагони муассисаҳои таълимӣ роҳпаймоӣ баргузор гардид. ҷавонони сарбаланди шаҳри турсунзода таҳти шиёри ҷовидон бо ҷавонӣ ва ҷавонон мо пайравони пешвои миллат ба зери парчами сулҳу саодати ватан аз боғи фароғативу фарҳангӣ то назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ бо ифтихори баланди ватандорӣ роҳ паймуданд. тантанаҳои пуршукӯҳи ҷашнӣ ва шодиву нишоти ҷавонон далели он буд, ки ин қишри ояндасоз дар рушди минбаъдаи ҷомеа аз мавқеъ тарбия, одобу ахлоқи ҳамида, малака ва тафаккури баланди худ истифода бурда дар ободии кишвари азизамон саҳмгузорӣ менамоянд ва ҳамчун қувваи бузург ва боэътимод ба халқу ватан хизмати содиқона мекунанд. имсол рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар айёми ҷашн гирифта мешавад, ки мову шумо дар арафаи таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорем. ин ҷашни кӯҳанбунёди таърихӣ моро водор месозад, ки бо дарки баланди масъулияти ватандӯстӣ, ифтихор аз давлатдории миллӣ ва садоқат ба арзишҳои кӯҳанбунёди ниёгонамон ба корҳои созандаву бунёдкорӣ ба хотири рушди ватани азизамон Тоҷикистон кӯшиш намоем. мо ҷавонони даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо ифтихор мегӯем, ки идомадиҳандаи кору пайкори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастем. зеро пешвои миллат ҳомӣ ва раҳнамои мо ҷавонон мебошад. дар назди иштирокчиёни сершумор, ки аксари онҳоро ҷавонон ташкил медоданд, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода бо суханони табрикӣ баромад карда, саҳми ҷавононро дар пешрафти ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии минтақа назаррас арзёбӣ намуданд. дар майдони ба номи шоҳ Исмоили Сомонӣ ҳамоиши ҷавонони шаҳри Турсунзода доир гардид, ки дар он меҳрномаи ҷавонон ба муҳтарам пешвои муаззами миллат ба арзи миннатдорӣ аз сиёсати ҷавонпарваронашон, ки воқеан ҳам аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолии давлат то ба имрӯз дар тӯли 30 сол тамоми барномарезӣ ва тамоми созишномаҳое ки ба имзо расиданд ва тамоми он қарорҳое ки қабул гардиданд дар татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон бешак барои пешрафти сиёсати давлатии ҷавонон ва пешрафти зиндагӣ аз бар кардани илму ҳунар, дониш ва касбу кор, соҳиби касбу кор шудани ҷавонон мебошад. барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони ҷавони шаҳри Турсунзода шукӯҳи тантанаҳои идонаи ҷавононро боз ҳам пуршукӯҳтар намуд. воқеан ватанро дӯст доштан, аз он ифтихор кардан, барои ҳимояи он омода будан, ба қадри сулҳу субот, осудагиву ваҳдат ва истиқлолияти давлатӣ расидан аз ҷумлаи арзишҳое мебошад, ки ҷавонони мо бояд онро сармашқи зиндагиву фаъолияти ҳаррӯзаи худ қарор диҳанд ва дар ин росто ҷавонони шаҳри Турсунзода дар кӯшиши онанд, ки ҳамеша пешсаф бошанд.